салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Taj TV. ба барномаи имрӯзаи мо. имрӯз мо таҳсил мекунем дар бораи яке аз қаҳрамонони силсилаи филми Чукур Ямач Кӯчувалӣ ба шумо маълумот диҳем. дӯстони азиз, барои пешрафти кори мо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависед ва дар видео лайк монед ва инчунин ба канали Taj TV обуна шавед. барои дастгирии ҳаматон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бофароғат хоҳонам. Арас Булут Инемлӣ актёр ва модел, ситораи сериалҳои туркӣ мебошад. шӯҳрати байналмилалиро бо иштироки ӯ дар силсилаи Асри бошкӯҳ, ки Арас нақши шеҳзодаи Баязидро бозидааст, ба ӯ овард. Арас Булут 25 августи соли 1990 дар шаҳри Истанбули, Туркия ба дунё омадааст. дар кӯдакӣ ӯ дар студияи театрӣ таҳсил мекард. пас аз хатми мактаб, Арас ба факултаи муҳандисии Донишгоҳи техникии Истанбул дохил шуд, зеро ҷавон аз хурдӣ ба технология таваҷҷӯҳ дошт. Арас Булут дар овони кӯдакиаш бародари калони ӯ Орҷун маълумоти директорӣ гирифт ва хоҳари ӯ Ҷейд ровии телевизион ва муҳандиси овоз шуд. дар оилаи Арас бисёриҳо бо олами санъат иртибот доранд. Масалан, ҷияни ӯ Мирай Данев низ касби ҳунарпешаро интихоб кардааст ва амакаш Чингиз Данев ҳунарманди театри давлатӣ мебошад. ҳангоми донишҷӯӣ, Арас Булут дар таблиғи тамғаҳои либоси туркӣ нақш бастааст. дар таблиғоти Нескафе баромад кардааст. кор дар кадр ҷавонро на камтар аз тарроҳии таҷҳизоти авиатсионӣ мафтун кард ва Арас Булут тасмим гирифт, ки карьераи актёриро оғоз кунад. илова бар дарсҳои актёрӣ, Инемлӣ ба омӯзиши забони англисӣ низ диққат медод, зеро мехост дар лоиҳаҳои байналмилалӣ ширкат варзад. ҳаёти шахсии Арас Булут. Арас Булут то ҳол издивоҷ накардааст, аммо ҷавон ҳаёти шахсии худро фаромӯш намекунад. ҳангоми коркарди расмҳои бо асри боҳашамат, Арас бо Бурҷу Озберг, иҷрокунандаи нақши Хурӯҷихон Султон, духтари Иброҳим ва Хатиҷа мулоқот мекунад. барои духтар кор дар чунин як лоиҳаи назаррас аввалин баромади ӯ буд. соли 2015 Арас Булут бо шарикаш дар сериали Марал, ҳунарпешаи бегонал дар ҷоҳаи ҷамъиятӣ пайдо шудан гирифт. ҷавонон боре ҳамроҳи ҷияни Арас ба маркази савдои Истиния парк ташриф оварданд, ки дар он ҷо рӯзноманигорон тавонистанд чанд акси ошиқонро аксбардорӣ кунанд. ҷавонон ҳоло мулоқотро идома медиҳанд, якҷоя истироҳат мекунанд. Арас дар мусоҳиба бо омодагӣ дар бораи муҳаббати худ ва Биг ҳарф мезанад, аммо дар бораи тӯй ҳоло ҳеҷ гапе нест. актёр зидди ба расми муносибатии худ дар матбуот аст ва ҳатто бори алайҳи журналист ба додгоҳ муроҷиат кардааст. дар саҳифаи шахсии худ дар Инстаграм, ҷавон ягон акси муштарак бо духтар нашр накардааст. аккаунти актёр, ки дар он ӯ аксҳои лаҳзаҳои корӣ ва инчунин аксҳои оилавиро нашр мекунад, корбарони зиёде дорад. Арас бори аввал дар филми худ соли 2006 дар синни 16-солагӣ нақши ҷавони Кенанро дар детективи моҷароҷӯёнаи Орхан Огуз Кӯчаҳои хатарнок бозидааст. дафъаи дигар ҷавон танҳо пас аз 4 сол дар кадр пайдо шуд. дар драмаи Зейнеб Гунай Замони бебаҳо Арас тавонист ба қаҳрамони Метеъ табдил ёбад. вай дар номинатсияи сериалҳои драмавӣ дар ҷоизаи Television Awards ғолиб омад ва ҷоизаи беҳтарин бозингари филмро аз television.com гирифт. дар силсилаи муҳаббат Айча Бингел, Йилдиз Чакли Аксой, Фараҳ Зейнаб Абдуллаҳ якҷоя бо Арас нақш бозиданд. соли 2013 филмографияи актёр бо аввалин нақши асосӣ дар силсилаи Маҳмуд ва Мариями коргардон Маҳмед Ад Остекин пурра карда мешавад. дар мелодрама Амалиёт дар миёни асри 16 дар қаламрави Озарбойҷони муосир дар он замон собиқ музофоти Сафавиён сулолаи ҳукмронии Эрон сурат мегирад.
ҳангоми мубориза байни давлатҳои исломӣ ва ҷаҳони масеҳӣ дар байни ду ҷавон маҳмуд яъне Арас Булут Инемлӣ ва Мариям Эва Дедова як ҳаваси ҳуқуқӣ ба вуҷуд омад. аммо дар рӯҳи ошиқон монеаҳои бартарафнашаванда мавҷуданд. як ҷавони мусалмон наметавонист ки бо духтари қоҳинӣ насронӣ издивоҷ кунад. наворбардорӣ дар Туркия ва Озарбойҷон сурат гирифтааст. кинорежиссёр Зайнаб Гунай, ки аллакай бо Арас кор карда буд, ҷавонро ба мавсими 4-уми серияи телевизионии худ «Асри боҳашамат» даъват мекунад. он замон филми бисёрқисматӣ дар Туркия ва 50 кишвари хориҷӣ шӯҳрат пайдо кард. барои иштирок дар романи телевизионӣ ба Арас лозим омад ки таҷрибан ба шамшерҳо ҷангидан, ба асп савор шудан ва кафанҳоро пӯшиданро ёд гирад. барои нақш инчунин 13 килограмм вазни зиёдатӣ гирифтан лозим буд. дар масакаи соли 2014 коргардони Ҷомӣ Елмаз ба қарибӣ Арас нақши эпизодиро бозид. пас аз як сол актёр ба тасвири Сарб Алтан дар муҳаббат ба Марали Зебо, ки дар иҷрои Ҳазал Кай иҷро шудааст, оғоз кард. нахуст намоиши драмаи коргардон Денис Колоша, ки ӯ низ дар кори силсилафилми Асри бошукӯҳ иштирок кардааст, 5 майи соли 2015 баргузор гардид ва аз тарафи мухлисон баҳои баланд гирифт. аз соли 2016 актёр дар сериали Дарун нақш бозид, ки дар он нақши асосиро мебозад. драмаи пур аз амал дар бораи бародарони ҷудошуда Пири Сарпа, Чагатаи Улуссой ва Мети Хурди Арас Булут, ки донишҷӯёни академияи полис ва душмани зиндагӣ ҳастанд, инчунин як хати достони душворро дар бар мегирад. духтари вафодор Метеро актриса Бенсу Соррал мебозад, ки ин нақш барои ӯ аввалин асари калон дар телевизион буд. соли 2017 Арас дар сериали Чукур Ямач Кочувалиро бозид, ки маънои туркӣ чоҳ аст. Дилан Чичек Дениз ва Толга Сариташ шарикони ӯ дар филм шуданд. Инемлӣ барои нақш дар ин сериал номинатсияи беҳтарин актёрро дар бонуфузтарин ҷоизаи туркӣ Пантене Голден Баттерфли ба даст овард. боз як сериали машҳури дигар бо иштироки Арас Колизия мебошад, ки сеюми фасли он солҳои 2018-2019 наворбардорӣ карда шудааст. ин филм ба таърихи кинои Туркия ба шарофати садамаи бузург дохил шуд, ки дар он якбора 4 мошин ва 360 тонна об бар рӯи атрофиён ва эффектҳои махсус иштирок карданд, ки ин гуна саҳнаҳо дар Туркия қаблан ба навор гирифта нашуда буданд. соли 2019 кор дар филми Мӯъҷиза дар палатаи ҳафтум ба анҷом расид. дар тобистон ба актёр лозим омад ки барои наворбардорӣ дар артиш танаффус кунад. ҷавон барои иҷрои вазифаи шаҳрвандӣ 3 ҳафтаина ба Кӯтаҳия рафт. дар мавриди нақшаҳои актёр барои соли 2021 онҳо созишномаро бо Netflix вобастаанд. агар он имзо шавад, Арас Булут Инемлӣ корро дар силсилаи Чукур идома хоҳад дод. дар вақти холӣ актёр сайёҳат, гӯш кардани мусиқӣ ва тарзи ҳаёти солимро афзалтар мешуморад. Арас инчунин мухлиси футбол аст. ӯ мухлиси клуби футболи касбии Туркия Бешикташ мебошад. барои Асри бошукӯҳ актёр бояд савори асп ва шамшербардориро ёд гирад ва ҳангоми наворбардорӣ бинобар сабаби зиреҳпӯшҳо ва силоҳҳо стумӯҳраашро маҷрӯҳ кардааст. умуман Инемлӣ мустақилона иҷро кардани каскадёрҳоро авлотар мешуморад, ки онро якҷоя бо хореограф ва коргардони саҳна машқ мекунад. ҳангоми ба навор гирифтани филми Чукур Арас низ захмӣ шудааст. афтидан ҳангоми салто дасташро шикаст дод, аммо ин ба наворгирӣ ягон монеае дучор накард. рӯзе Арас дар силсилаи замони бебаҳо ба мусиқӣ машғул буд, ки ин актёрро водор сохт ки дар барномаи Садои Туркия ширкат варзад. мухлисон суруди ӯро самимона пазируфтаанд, аммо Инемлӣ ҳанӯз дар нақша нест ки мусиқиро касбӣ кунад. аз ҳама услубҳои мусиқӣ ӯ мусиқии рокро авлотар мешуморад.
дар баҳори соли 2017 Aras Bulut Inemli дар як ҷойгӣ бо модели туркӣ Hande Erçel шахсони рекламавии бренди туркӣ де-факто шуданд. хуш дӯстони азиз, бо ҳамин видео имрӯзаи мо ба поён мерасад. Ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. То видеоҳои оянда, хайр.